Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Духтарако бинен чӣ хел киртои фасон омадагиай дар бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор ҷои апаи Ҳанифа. Ман рақамашона мемонам. Касе да доставка дар корай марамат нависен, доставкаям доран. Абайяҳошона бинен охи чӣ хел хушрӯай. Нархшон чандае? Абаймон. Абаймон кори дастӣ дорам. Нархш 350. Бихтаро 350 сомонай. Материалш королевский велюрай. Ира бинен хушругиша. Мана беҳад фасонакай. Мана чанд та расветка дора шумо нависен шона бо шумода сурат мепартоян. Ира охи духтаро ай пеш дидан дар курай беҳад фасонай 350 сомон бори новинка бад ҳаст бо инай модел. Иш чанд смай? این مدل ما 250 سوم. انا این مدل باشد 250 سومون ایشان بینن. همه همینا نسخه یعنی عبایه های یک مزورای دیدین؟ ایشان فسون اینم خیلی سنگچه کوری دوره. منه بهت سنگچه خوشرو. ای بو اینا 300 تا 290 میتونه. انا اینم دوش بو هستای 300 290 میتون خوشروگیش بینن دخترو. منه بهت فاسونак ай ҳамаш расветка доранд духтаро кадомеш ки шумода дар кор мешава скриншот карда партоиншона шумода доставкаша фаҳмонанд ана баъд бо ҳаст ана инамуд абая и чандай 250 сомон иям аз аму абаяҳои дубайскира ва ёш копиёҳош мана ира бинен чӣ хел хушрӯ духтагиай ана баъд бо инай кирта чандай кирта 350 инам расветка дора 350 сомон кирта расветка дора духтаро сиёҳ сабз бу чанд расветка дида мана и кори дастӣ дора марҳамат бинен тоза санги сваровскиай мана беҳад хушрӯак фасонак духтаро бо нархи дастрас ба инчунин ҳастай безрукавкои новинка ино чандан мана шабнин 280 сомон инай хел безрукавкои хушрӯ сангчоша бинен ҳам сиёҳ дора ҳам сабз дора марамат ира биненда чӣ хел бо хушрӯан материалштам гап нест духтаро шушта мепӯшен ҳичи намешава ана баъд ҳаст аз анай киртоҳо и киртоҳо чандан айн расветка ҳаст ана беҳад сифаташ хубай киртои ё нархи чандай 270 сомон мана сиёҳшам ҳастай анаи моделшам ҳастай бо арзон мешава духтаро ана баъд ҳастай бо азанаи безрукавка чанд расветка иш чандай и остиндорош 280 ай инаёш 250 остиндор 280 сомон безрукавкаш бошад 250 сомон расветка дора королевский велюр материалш ана баъдан иша бинен бо чӣ хел хушрӯ иш чандай инай абаяра диден абаяҳои замокдор нархаш ира бинен хушрӯгиша 250 сомон тамошобино фасони бад ман двойка дорам бо двойкотон чандан материалош двухниткай нархаш 250 сомон духтаро то охир навора тамошо кунен распродажои зур доран ҳозир нишонтон метиҳам ана баъд бо ҳастай инаи модел абая мана чӣ хел абаяҳои хушрӯ 250 сомон инаира аҳамиятин духтарако аз ин модело киртоҳо буд ҳозир абаяҳош омадай инам ҳам моделои дубай 250 сомон хушрӯгишон да гап нест аз ин кирташ ҳастай ҳозир нишонтон метиҳам ина марамат киртоҳоша бинен чанд та расветка дора нархшон чандан 250 сомон чанд расветка дора сифаташон нағзан духтаро ина расветкаоша бинен ман рақамои савдогарам мемонам бо чизе ки намефаҳмен тамошобинон нависеншона шумода мефаҳмонанд ина абаяҳошона бинен ина и қисм бо киртоҳора бинен чӣ қадр киртоҳи хушрӯ доранд қисми боло чанд смеян киртоҳ ё 300 ина 300 сомони киртоҳи туёна ана баъд бо ҳаст аз анаино ё чандан и киртоҳро арзон карда гирдем ку королевский велюр ёро арзон карда гем ам 280 духтаро инаино 400 500 будан ҳозир 280 сомон штагай марамат касе дар корай биёин бозори Корвон тарафи Тилло бозор
ҳаштум дарвоза, сеюм қатторҷои апай Ҳанифа. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. нависеншона бо шумора доставкара мефаҳмонанд. Инчунин анама хеваю доранд двойкоҳо. Мана двойкои фасон. Чанд расветка дора? Нархш чандай? Нархошон 360 350 сомон. Ина диден чӣ хушрӯвай. Ро бинен чанд та расветка дора. И моделиш бо новинкая я? Мана иш чанд смай? Ира кирташам ҷудогона мепӯшен, абаяшам 400 сомон. И моделиша бинен қисми қафош бо ҳамаш кори дасти. Марамат хоҳишмандо биёен айпеш бо бинен барои ягон ҷо рафтан беҳтарин вариант. Фасон инчунин двойка доранд. Двойкои дарозаки хушрӯ аҳамиятен. Нархошона арзон кардаган на? Мана 200 сомон. Ира бинен чӣ хел дарозай. Чанд расветка? ҳам размерош ҳастай, ҳам расветкаош ҳастай. Шумо нависен шона шумода бо суратоша мепартоянд. Мана як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатторҷои апай Ҳанифа. Гӯен духтаро шумода нишон метиҳанд. Вариантҳои кирта беҳад бисёрай. Абая, кирта, новинка бисёри бад доранд. Мана ҳамаш сифатҳои нағз, сангчои тоза, моделҳои новинка. Бад бо ҳаст распродажа. Мана духтаро ҳозир распродажа нишон метиҳем. Бинен ба духтаро и куртао боша распродажа шидагиай. Марамат каседа дар корай нависеншона. Нархшон чандайра? 180 сомонай диден. Киртара хушругиша бинен духтаро. Марҳамат бо метавонен нависен. Дигар расветкаошам шумода мепартоянд. Дигар расветкаошам ҳастай. То охири наворо тамошо кунен. Ҷа распродажаҳои зури зура пешниҳод кардагианд. И костюм чанда ҷинс? Костюм ипиплёния. Начос доракай 6 сомон диден. Костюми ҷинс. Ана бад бо ҳастай баъзави куртао пад абая. Мана бар айтаги абаяҳо ё чандан? 100 сомон диден. Айтаи абая намуд куртора метавонен харидорӣ кунен. Бад бо абаяҳои арзон дорана. Ино чандан? Ё 120 сомон. духтаро абаяра бинен хушругиша 120 сомон бо замок дора. Марҳамат хоҳен биёен айпеш бинен борошона. Ана бад туникаи фасон дорам. Большимерка турецки 100 сомон шидагиай. Марҳамат. Мана каседа дар корай нависеншона ҳатман шумода доставка мекунанд. Инаи двойкошон ба хушрӯе ҳаст духтаро махирования материалаш 130 сомон. Диден чиқа нархаш арзони хушрӯай качестваш. Иҷада бо ҳастай киртои баъзави ҳамаш сатсмая. Инаи кирто 100 сомонӣ барои айтаги вай пӯшидан, абаяҳо пӯшидан. Марҳамат. Баъд бо двойкаш ҳастай. Диден киртаву абая якҷоя. И чандай? 200 сомон. Ина каседа ки двойкаш дар корай. Марҳамат киртаву абая якҷоя 200 сомонай. Беҳтарин вариант. Ана баъдан духтарако ҳаста. Иҷада блузкоҳо, вадаласкоҳо ҳамаш распродажа чанд сомон? 50 сомон. Диден вадаласкои хушрӯ сифатошон нағз 50 сомон. Ёш чи? Ана и модело бошад 100 сомон. Худичои фасон. Мана духтаро дар кор бошад биёен айпеш бо хутон бинед фасонай. Ана баъдан киртои 90 сомона. Каседа ки киртаи 90 сомона дар корай пеши апай Ҳанифа биёен ира бинен киртора хушругиша ҳамаша 90 сомонӣ кардагиян. Ана моделҳои фасона 90 сомон барои шумо занҳои азиз омада айпеш киртошона бинен хушрӯвай. Доставкаам доранд. Ма рақамошонам мондагим дар рӯи экран. Метавонен ки бо доставка дархост кунен бурда тиянтуна. Анаи модела бинен. И чандай? 130 сомон. Беҳтарин моделаи духтаро бо нархи арзон. Марамат иша бо бинен. Ай ҳамаш расветка доранд духтаро. Кадомиша ки интихоб мекунед шумо фақат скриншот карда партояншона шумода суратошона партоян. Мана и модело мана 130 сомон. Ана ба динаи кирташ хушрӯа. И чанд сом? Мана иш 90 сомон. Диден? Киртаи фасон 90 сомон. Ана иям боша духтаро 130 сомон. И қай рангш бо хушрӯаи духтароира бинен.
размеро ҳастай кадомеш ки шумода дар корай шумо дар WhatsApp бинависен шуно бо шумода мефаҳмонанд. Ана ин моделора бинен 90 сомон кардагиан куртои хушрӯра. Мана кассе киртахар боша духтаро биёин бо нархи арзон дар ҷои Апаи Ҳанифа куртои фасон меёбен 90 сомонӣ ё чандан 130 сомон абаяра хушрӯгиша бинен духтаро ҳам қисми пешаш ҳам аз қафош нами хел сангча дора. Ҷада бо жимпирако ҳасту? Ино чандан? 180 сомон духтаро марҳамат беҳад хушрӯа и қиматҳои дигар ҷуда шумо лекин ёра 180 сомон дар ҷои Апаи Ҳанифа метонен харидорӣ кунен. Ина жимпиракои фасон бисёр доранд. Диден чӣ хел жимпир бисёр доранд. Мана кардиган доранд. Кардигантон чандан? 80 сомон. Ина кардигана хушрӯгиша диден духтаро 80 сомон жимпир кардиган. Жимпир чанд смай? 130 сомон жимпир кардиган 80 сомон. Ана баъд иш чӣ? 150 сомон эне куртко. Мана диден дар рози хушрӯан 150 сомон ҳамаги духтарако. марҳамат дер накунен биёен бо айпеш борошона бинен беҳтарин моллора арзон кардагиан барои муштариё. Ана и модел чандай? 200 сомон ай духтаро 450 сомон буд пеш ҳозир 200 сомон шудага. Инчунин кардиганои хушрӯ доранд. Иҷада ангорка ва амхел ва ё бархтни вилвету. Ино чандан? Ангоркора бинен 150 сомон духтаро. Диден чиқа ангоркаи хушрӯ дароз кардиган. Мана ази чандта расветка дора ҳамаш 150 сомонӣ. Мана и расветкаша бо бинен. Мана и модела бинен. И моделшам 150 сомон а? Мана ин модело ҳамаш 150 сомон. Мана кардиганои хушрӯ доранд. Ишам. Мана ин моделам ҳама хел духтарако 150 сомонӣ. Касе ки дар кор бошад марҳамат интихобшон хеле зиёдай ҳамаша 150 сомонӣ кадагиан. ай ҳамаш размер доранд. Кадом размере дар кор фақат скриншот карда партоен духтаро тамом шумода доставка мекунанд. Марҳамат. Ана спорт стилоям духтарако распродажа шудагиан дар ҷои Апаи Ҳанифа. Ино чанд сум? 140 сомон начос доракан. бозори Корвона иҷа як бор дигар такрор мекунем тарафи Тило бозор 7 дарвоза 3 қатор ҷои Апаи Ҳанифа. И кардигана хушрӯгиша бинен чандай? 100 сомон духтарако. Диден кардигани дар рост. Ма рақамошона мемонам доставка ки дар кор бошад шумо нависен шона шумода доставка мекунанд. Иҷада бо доранд куртоҳои абайни а? И абайни куртоҳо чанд сум шудагиай? Ина ёра бинен абайни куртоҳи хушрӯ чанд сум? 100 сомон куртара бинен фасониша. Мана 100 сомон. Ана и модело чанд? Ана иноям 100 сомонӣ. Мана абайҳои фасон 100 сомонӣ духтаро. И курта чи? И курташам 100 сомон. 100 сума курта каседа дар кор боша биёен. Ана ё чанд сум? Ана и курта турецкия. И ҳам хушрӯа духтаро ай пеш туркӣ тоза ирам 100 сомон кардагиан. Марҳамат. Ина и туничкаям хушрӯи бадай. Иам 100 сомон ая? Турецки. Мана катишки намезана 100 сомон. Хулас духтарако распродажада ино бор бисёр доранд. аз сабабе ки мисол ҳамаша да навор нишон дода намешава дар рӯзи баъд мешава навор барои ҳавай шумо биёен ай пеш бинед ё ки нависен шуна рақамошон ҳаст шумо да суратошуна партоен. Брижоҳо чандан? Брижо 35 сомон. Мана 35 сомона брижоҳоям ҳастай. Брукоям ҳастанд. Бруко чандан? Брук 40 сомон. Брукуш 40 сомон. Ана брижачаошон 35 сомон. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед то наворҳои оянда.